салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ аст. ман фирдавси хурсандам. саравар соли нави мелодиро ба ҳар яке шумо табрику муборакбод мегӯем. баъдан мегузарем ба хабару маводҳое ки то имрӯз дар олами варзиш нашр гардиданд. рафтем. Эрлинг Холланд аз дастаи Зальцбург ба дастаи Боруссия Дортмунд гузариш намуд. инро аллакай шумо медонед, вале ман барои шумо чанд далели ҷолибро аз ин гузариш мегӯям ки одамон аз ин чӣ қадар маблағ кор карданд. бинед, Эрлинг Холланд бо маблағи 20 миллион евро гузариш намуд. болои ин бошгоҳи олмонӣ 10 миллион еврои дигар ба падараш барои розигӣ доданд ва агенти ҳамин футболбоз Мино Райола 15 миллиони дигар кор кард. дар маҷмӯъ бошгоҳи олмонӣ 45 миллион евро барои ин футболбоз сарф кард. ин маънои онро дорад ки Холланд бозингари хориқулода аст ва аз ӯ бояд чизеро интизор шуд. падари Ҳабиб Нурмагомедов Абдулманап Нурмагомедов дар мавриди ҷанбасти карьераи Ҳабиб ҳарф зад. ин дар ҳолест ки падари Ҳабиб дар як нишаст бо рӯзноманигорон дар мавзӯи карьераи Ҳабиб суҳбат карданд. падари Ҳабиб гуфт ки наздик аст он рӯзе ки Ҳабиб аз ҷанбасти карьераи варзишиаш дар ММА иттилоъ медиҳад. мо гуфтем ки то 35-солагӣ рақобат кунад, аммо нашуд. то ин ҷониб лаҳзаҳои мушкилро паси сар кардем. чӣ дар вақти тамрин, чӣ дар вақти рақобат осебу ҷароҳат хеле зиёд шуд. аз ин рӯй ин кор дер давом намекунад. ҳатман нуқтаи ниҳоии худро меёбад ва Ҳабиб дигар ба октагон намебарояд, гуфтааст Абдулманап Нурмагомедов, падари Ҳабиб Нурмагомедов. ба андешаи собиқ ҳуҷумкунандаи Реал Фернандо Мориентес дар ин мавсим бошгоҳи шоҳона чемпиони Испания мешавад. қалбам гувоҳӣ медиҳад ки Реал чемпиони Ла Лига дар ин мавсим мегардад, вале ҳама чиз аз Лионел Месси вобастагӣ дорад. вақте ки Криштиану Роналду буд дар ин даста умедвориҳо бештар буданд. Барселона ва Реал дар сатҳи баланд бозӣ мекунанд. ҳангомаи мавсим аз моҳи феврал шурӯъ мешавад. маҳз дар он вақт воқеан ҳам мо як чанд тимҳои пурқувватро дида метавонем. дар ниҳоят ҷоизаро дастаи соҳиб мешавад ки омодагии хубтар дошт. иқрор шудааст Мориентес ба сомонаи гол. баъд аз даври 18-уми чемпионати Испания, Барселона бо 39 имтиёз садрнишин аст. Реал бо 37 хол дар мақоми дуюм қарор дорад. Севиля бошад зинаи сеюми ҷадвали умумиро ишғол кардааст. сармураббии Манчестер Сити Хосеп Гвардиола садумин ғалабаи худро дар Премер-лигаи Англия ба даст овард. ғалабаи садумини мутахассиси испанӣ дар даври 20-уми Премер-лигаи Англия рост омад. шаҳриҳо дар ин давр бо ҳисоби 2-0 тими Шеффилд Юнайтедро мағлуб намуданд. барои ба даст овардани пирӯзии садуми хеш дар Премер-лигаи Англия, Гвардиола 134 вохӯрӣ анҷом дод ки дар чунин дидори кам ба касе имкон надода буд ки 100 ғалабаро ба қайд бигирад. рекорди қаблӣ аз ҷониби сармураббии кунунӣ Тоттенхем Хотспур Жозе Маурино гузашта шуда буд ки дар 142 бозӣ 100 ғалабаро ба даст овардааст. дар шаҳри Дубай маросими ҷоизасупорӣ таҳти унвони Globe Soccer Awards сурат гирифт. беҳтарин футболбози соли 2019 ҳамлагари мунтахаби Португалия ва бошгоҳи Ювентус Криштиану Роналду интихоб шуд. дар мубориза барои соҳиб шудани ин унвони маъруф бозигари 34-сола аз муҳофизатгари Ливерпул Вирҷил ван Дейк, форварди Барселона Лионел Месси ва ҳамлагари Ливерпул Муҳаммад Салоҳ пеш гузашт. Роналду барои бори чаҳорум пайдарҳам ва дар маҷмӯъ маротибаи шашум аст ки аз нигоҳи Globe Soccer Awards беҳтарин футболбози сол интихоб мешавад. бошгоҳи лондонии West Ham United дар сомонаи расмии хеш дар бораи интихоби сармураббии наваш иттилоъ дод. мутахассиси шотландӣ Дэвид Моес сармураббии ин тими футболи англисӣ таъин карда шуд. ҷонибҳо дар навбати аввал қарордоди ҳамкории 18 моҳаро ба имзо расониданд. рӯзи 28 декабр раҳбарияти West Ham Мануэл Пелегриниро аз мақоми сармураббӣ озод кард. баъд Дэвид Моес ки соли 2017 низ дар ин тим сармураббӣ буд вазифа гузошта шуд ки бошгоҳи лондониро дар Премер-лигаи Англия нигоҳ дорад, зеро феълан даста мақоми 17-уми ҷадвалро ишғол мекунад. беҳтарин мураббии соли 2019 сармураббии бошгоҳи Ливерпул Юрген Клоп эълон карда шуд. дар маросими ҷоизасупории Globe Soccer Awards дар номинатсияи мураббии сол дар баробари мутахассиси олмонӣ ҳамчунин Эрик Тен Хаг аз Аякс ва Фернандо Сантуш мунтахаби Португалия низ шомил буданд. Алисон Бекер бошад дарвозабони сол интихоб шуд. дар соли сипаришаванда Ливерпул ғолиби Лигаи Чемпионҳо, барандаи Суперҷоми УЕФА, инчунин нишони тиллоии чемпионати ҷаҳон байни бошгоҳҳои футболро низ моли худ сохт. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.